салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як секрети нави иморо нишон медиҳем ки бисёртар ин секрет барои духтаро дар корай. Мисол вақте ки ай шумо ягон кас номери телефони имора мепарса, метонен шумо номерои телефонтона неву силкаи имотона тиен барои ки мисол баъд дар номерои шумо занг зада шуморо нороҳат карда наметона. ҳозир ман чӣ хел силкаи имора месозанд ба шумо нишон медиҳам. То охири видео тамошо кунед. фаромӯш накунед лайкро ва ба канали мо обуна шавед. Зангулачаро зер кунед то ай видеоҳои нави мо саривақт бохабар бошед. барои сохтани силкаи имо медароем ба программаи имо ва меню интихоб мекунем. аиҷа настройки медароем ва чӣ хеле ки мебинед дар иҷа имя пользователя ҳастай. инамиҷа медароем ва ба ҳарфҳои англисӣ номтона ё мақсад силка месозен. ман ҳозир номи хидма менависам. баъде ки номтона навистен гатова пахш мекунед ва чӣ хеле ки мебинед дар иҷа ҷои падилитса биромад. ҳамира интихоб мекунед. баъд поёнтар мебиен копировать дорад. копировать мекунед ё ки метонен тариқи одноклассники, контакт, инстаграм, вайбер, ватсап чизе ки дар шумо маъқулай равон кунен силкаи сохтагитона ё ки копировать кара метонен дар любой ҷо истифода барен. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародаро. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монен, дар канал обуна шавен. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошен. хайр, то боздид.